Бинандагони азиз, дуруд. Барномаи Ахбори Озодӣ аст ва ман, Шаҳло Гулхоҷа, дар хизмататон. Имрӯз, 12 сентябр, ин мавзӯъҳоро дорем: вазъи ваҳшатноки занону кӯдакони ҷангҷӯёни тоҷики Доиш дар Сурия. Мақомоти Тоҷикистон шумораи онҳоро беш аз 500 нафар ҳисоб карданд. Барои расидан ба ормони падар масъулият эҳсос мекунам. Писари қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд ба сиёсат ворид мешавад. تشنه اتحاد و تشنه صدایی هستند که صادقانه به خاطر اتحاد و عزتشان بلند شد. Ва бани одам аъзои якдигаранд. Гурӯҳе аз муҳоҷирону соҳибкорони тоҷик гуфтанд, омодаанд ба кӯдакони бемактаби чор деҳаи Ваҳдат кӯмак расонанд. Ҳамин саҳари ду талаби мо синфои ҳафт вақте ки мепаранд, сангпараки дури обда мезананд, омадан, гаштан, рафтан. Аммо шурӯъ мекунам аз як хабари дигар. Интизор меравад, ки дар аввоили моҳи октябри имсол масҷиди бузургтарини Тоҷикистон ба истифода дода шавад. Бунёди масҷиди азим дар Душанбе аз соли 2009 ба ин тараф идома дорад ва ба гуфтаи мақомот тақрибан ниҳоӣ шудааст. Ин масҷид дар майдони 12 гектар замин ҷойгир аст ва барои намозгузорӣ то 150 ҳазор нафар пешбинӣ шудааст. Сармоягузори асосии тарҳ Қатар аст ва ба иттилои расмӣ 70 миллион доллар ҷудо кардааст. Тоҷикистон барои бунёди ин масҷид 30 миллион доллар дод. Мақомоти Тоҷикистон 575 зану кӯдаки тоҷики ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном Давлати Исломиро дар паноҳгоҳҳои Сурия рӯйхат карданд. Аксари занону кӯдакон дар паноҳгоҳи Алҳол нигаҳдорӣ мешаванд. Дар маҷмӯъ дар паноҳгоҳи мазкур ҳазорҳо хориҷӣ қарор доранд, ки ба гуфтаи Созмони Милали Муттаҳид вазъашон ваҳшатнок аст. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро пайгирӣ дорад ва қабл аз барнома ман аз ӯ пурсидам, ки бо кадом далел Созмони Милал шароити онҳоро хеле бад тасвир кардааст. Бале, Шаҳло, Шӯрои ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид дар як гузориши тозаи худ гуфтааст, ки 10 000 хориҷиён, ки ҳамсарон ва кӯдакони ҷангиёни хориҷии Доиш ҳастанд, дар ҳолати ногувор ба сар мебаранд. Созмони Милали Муттаҳид гуфтааст, ки занону кӯдакон аз камбуди ғизо ва доруворӣ азият мекашанд. Дар гузориш гуфта мешавад, ки садҳо нафар аз гуруснагӣ ва аз бемориҳои сироятӣ ҳалок шудаанд ва дар чанд моҳи ахир 290 кӯдак фавтидааст. Созмони Милали Муттаҳид гуфтааст, ки бояд фавран роҳи ҳалли ин мушкилро пайдо кард, зеро шумори ҳалокати кӯдакон ва занон бештар хоҳад шуд. Мумин, аз вазъи занону кӯдакони тоҷик чӣ хабар аст? Онҳо чӣ ҳол доранд? Моҳе пеш бо ду зане, ки дар паноҳгоҳи Алҳол қарор доранд, тамос доштем. Ин паноҳгоҳест, ки аксари ҳамсару кӯдакони ҷангиёни Дииш дар он ҷо қарор доранд. Як нафараш он замон ба ман гуфта буд, ки ду тифлаш дарунрав шуданд ва вазъашон хуб нест. Онҳо мехостанд, ки ҳукумат зудтар онҳоро бигирад, чун дар як фазои бад қарор доранд. Баъдан тамос бо онҳо гум шуд. Сабабашро ҳанӯз намедонам, чун дигар рақамҳои телефонашон кор намекунад. Аксари занони тоҷик дар ҳамин паноҳгоҳ ҳастанд. Онҳоро пас аз озодсозии минтақаи Бағуз дар Сурия, ки охирин ноҳияи таҳти назари Дииш буд, ба ин ҷо оварданд. Мақомоти Тоҷикистон ба мо гуфтанд, ки ҳамаи онҳо рӯйхат шуданд ва роҳҳои пас гардонидани онҳоро ҷустуҷӯ доранд. Моҳи май дипломатҳои тоҷик ба Сурия сафар карда буданд ва қарор аст бори дуюм дар охири моҳи сентябр низ сафар кунанд. Ҳанӯз роҳҳои баргардонидани занону кӯдакон аз Сурия мушаххас нашудааст. Он гуна ки, Шаҳло, зикр кардем, мақомот то кунун 575 зану кӯдаки тоҷикро сабти ном кардаанд ва ин омори ниҳоӣ нест. Дар ин миён наздики 400 нафари онҳо кӯдакони аз 1 то 17 сола ҳастанд, ки ба гуфтаи мақомоти тоҷик тақрибан 90 дарсадашон падару модаронашонро дар ин ҷангҳо аз даст додаанд. Ташаккур. Мумин Аҳмадӣ буд, ки бо мо аз маркази хабарии Радиои Озодӣ суҳбат мекард. Рӯ меорам ба мавзӯи дигар. Писари ҷанговари маъруф ва қаҳрамони миллии Афғонистон Аҳмадшоҳи Масъуд мегӯяд, роҳи падарро интихоб кардааст. Номаш низ мисли падар Аҳмад аст ва ӯ мехоҳад дар бунёди як Афғонистони нав хидмат кунад. Рустами Ҷонӣ гузориш медиҳад. Ӯ писари як фармондеҳи маъруф аст, ки зидди Толибон ҷанг карда буд. Аҳмад Масъуд ба сиёсат ворид шуд ва ҳамроҳ бо ҳазорҳо тарафдорони падари хушномаш муборизаи худро зидди Толибон ва идеологияи ифротии онҳо оғоз бахшид. آرزو و آرمان پدر من آزادی، استقلال، عدالت و برپایی یک نظام اسلامی معتدل بود، به او خود باورمند میدانم و مسئول تعقیب امی آرمان. مسعود 12 سال داشت که پدر او شیر پنجشیر احمدشاه مسعود از دست یک مرگ طلبی القاعده کشته شد. این حادثه 2 روز قبل از حمله های تروریستی 11 سپتامبر سال 2001 بالای ایالات متحده امریکا رخ داد. مسعود کلانی و مجاهدان او بر ضد رژیم استبدادی طالبان و قبل از آن علیه نیروهای اشغالگر شوروی جنگیدند. با مرگ مسعود ایالات متحده امریکا یک متفق مهم خود را از دست داد و تصمیم گرفت به افغانستان نیرو فرستد. نبود پدر هم سخت بود و هم انگیزه داده. مسعود میگوید که قهرمانی ها و یاد پدر برای تربیه روح و روان مبارز او هم خیلی مساعدت کرده است. بدون شک خالیگاه یک پشتبانه و یک پشتیگاه همیشه سخت می باشه، اما با این امیدت الحمدلله همیشه تانستیم که با غم فایق. مسعود 30 سال دارد و تصمیم گرفته است مثل پدر سیاستمدار شود. او بعد از ختم اکادمی نظامی شهر سنت هورست بریتانیا به خانه برگشت. او را ریش سفیدان وادی پنجشیر، منطقه در شمال افغانستان که هیچگاه طالبان نتوانستند اشغال کنند، امید آینده خود می‌دانند. به نشان نمایش مسئولیتی که به دوش احمد مسعود واگذار شده است، آنها به تن او جامعه یکتهه پوشاندند. و امروز این نیاز بود که حاجی صاحب احمد داخل میدان شود و بتانه یک حرکت را و یک آدرس مشخصی را در داخل افغانستان شکل بده و این آدرس آدرسی باشه که امید بر تمام ملت افغانستان و همه اقوامی که در افغانستان زندگی میکنه یک آدرس مشخص و یک امید. احمد شاه مسعود یک شهید و قهرمان ملی است. عکس او در گوشه و کنار افغانستان دیده می شود. مسعود در نزد مقبره پدر گرد همایی تشکیل و از مردم دعوت کرد که بر ضد طالبان از راه‌های نظامی و سیاسی مبارزه برند. تشنه اتحاد و تشنه صدایی هستند که صادقانه به خاطر اتحاد و عزتشان بلند شود. مسعود در رابطه با مذاکرات صلح ایالات متحده امریکا با طالبان و نیت امریکا درباره بیرونکشی 15,000 نیرو نظر تنقیدی دارد. وقتی که ما میاییم یک شرایطی را، یک اوضاعی را برای سرنوشت یک ملتی را تصمیم میگیریم، ای باید در روشنی و آگاهی همین ملت. واشنگتن بعد بمبگذاری 5 سپتامبر مذاکرات با طالبان را خاتمه داد. در این حادثه 10 نفر از جمله یک سرباز امریکایی کشته شد. ولی قبل از اعلان این تصمیم، مسعود از دستیابی ایالات متحده امریکا به سازش با طالبان اظهار شبهه کرد. این ختم جنگ نه، بلکه تشویق افراطیت، تشویق جنگ، تشویق خونریزی است. ضرری به خود امریکا میرسه. بینندگان عزیز، گزارش مفصل را در آزادی ویدیو تماشا کنید. امروز در شهر امور روسیه گروهی از مهاجران کاری قزاق و ازبک با هم جنگ و دعوا کردند. یک مهاجر تاجیک که شاهد مناقشه بوده است، ویدیویی را به آزادی ویدیو فرستاد که نشان می‌دهد 10 کارگر در یک آشخانه همدیگر را لت و کوب می‌کنند و با کرسی‌ها به سر هم می‌زنند. مؤلف ویدیو به رادیو آزادی گفت در شرکت ساختمانی انرگاستروی کار می‌کنند و در نتیجه مناقشه 2 نفر مجروح شده است. او همچنین پیام روسی یک مردی را به ما فرستاد که می‌گوید مهاجران برای میز خوراک خوری دعوا و زنوزنی کردند. رهبریت شرکت گفته است که آنها را برای این رفتار از کار میرانند. در ریاست امور داخلی ولایت امور در این باره نخواستند با رادیو آزادی صحبت کنند. البته با سپاس از کاربر رادیو آزادی که این ویدیو را در اختیار ما گذاشت. شما نیز بینندگان عزیز اگر شاهد یگان حادثه فوق العاده شدید و یا نوار جالبی دارید که میخواهید دیگران نیز آن را ببینند، پس به ما بفرستید. رقم ایمو و وایبر ما 420 724 056 681 است. در صورت دریافت مواد از شما، ما حتما برایتان زنگ میزنیم. برمیگردیم به تاجیکستان. ظاهرا گزارش رادیو آزادی برای حل مشکلات چندین ساله صدها کودکان 4 دهه در وحدت زمینه میگذارد. هفته گذشته همکاران ما در مطلب خود نشان دادند که چگونه محصلین برای رسیدن به مکتب ده همسایه هر روز به قول از بین آب و آتش میگذرند. در این چند روز نفرانی پیدا شدند که گفتند نسبت تقدیر این کودکان بی‌طرف نیستند و میخواهند کمک رسانند. تفصیلات را در گزارش زرنگیز نوروزشو و امردین اولیموف میبینیم. شرافت مثل روزهای قبل با راه پرخطر، اما اکنون با طبع بالیده به درس می آید. Ба ӯ гуфтаанд, ки ба наздикӣ кӯпруки ларзонакашонро таъмир мекунанд ва ё барояшон мактаби нав месозанд. Гузориши Радиои Озодӣ дар бораи Шарофат ва ҳамдеҳагони дигараш, ки барои расидан ба мактаб роҳи дарозу пурхатарро тай мекунанд, муҳоҷирон ва соҳибкорони алоҳидаро дар канор нагузошт. Чанд соҳибкор ба деҳа омадаву гурӯҳе аз муҳоҷирон тариқи телефонӣ барои кӯмак ба кӯдакон изҳори омодагӣ кардаанд. Ака, соҳибкорое ҳастанд, пайдо шиданд, ки мо капрук мекунем, лекин ӯ маблағи мо ҳисодем, фикр кардем, ӯ маблағе ки дар капрук мерава, агар ҳам маблағро, агар ҳамин соҳибкоро агар ба ҳам мактаб агар сарф кунанд, мо дар ҳоҷати капрук ҳам нест. Ин замин бо масоҳати беш аз 2 гектар дар миёни 4 деҳае дар ҷамоати Бозорбои Бурунов ҷойгир аст, ки дар он кӯдакон солҳост бемактабанд. Раиси бахши заминсозии шаҳри Ваҳдат баъди як машварат бо сокинон рӯзи 11 сентябр ин заминро барои сохтмони мактаб интихоб кардааст. Талабои мо 4 тақсим мешаванд, 4 мактаб мераванд фарзандои мо. Барои ҳамун мо мехоҳем, ки ҳамин мактаб тезтар дастгирӣ карда шавад ва ваъдаҳои хушки холӣ дода нашавад. Мода дигар мо 12-11 сол фақат ваъдаи хушки холӣ гӯш кардастем, тамом. Ба далели набуди мактаб қариб 300 хонанда аз 4 деҳ дар ҷамоати Бозорбои Бурунофи шаҳри Ваҳдат маҷбуранд ҷони худро дар хатар гузошта ба мактаби деҳоти дигар раванд. Қисме аз ин хонандаҳо бо тай кардани 4 километр ба ноҳияи Файзобод мераванд ва қисми дигар бо убури дарё ва пули ларзон ба мактаби рақами 69 воқеъ дар деҳи ҳамсоя. Ман ба ин тараф омада истода будам, як саг калон хиёл кардам ягон ҳайвони дигар, ки он саг будааст, аз пои ман газид. Ҳозир сангпара кардагиян, наздик шава гуфта, ҳамин саҳари ду талаби мо синфҳои 7 вақте ки мепаранд сангпара дарё мезананд, омадан гаштан рафтан. Хай, мо чӣ хел талабаро хитон фикр кунем, ки вай саруш пури овай, мо чӣ хел дар синф мешунавем моро? Бо вуҷуди ҳамаи ин мушкилот, омӯзгорон аз донишу майли хонандагоне, ки аз он сӯи руд меоянд, ба таҳсил тавсиф мекунанд. Зиёди мактаби мо айуруанд. Мумкин ҳамин 160 талаба дар мактаби мо мехонанд, зиёдаш айдайро униманд, ҳавас доранд, мебиёянд, не ки куфр. Мақомот мегӯянд, ҳоло дар пайи расмӣ кардани санади замин ва омодасозии лоиҳаи сохтмони мактаб дар байни 4 деҳи ҷамоати Бозорбои Бурунов ҳастанд. Сокинон умедворанд, фарзандонашон билохира соҳиби мактаб мешаванд ва дигар зарурате барои убури кӯпруки ларзону роҳҳои хатарнок то мактаб намемонад. Ва донишмандон нахустин бор сайёраеро берун аз манзумаи Хуршед пайдо карданд, ки дар он об ва мумкин аст зиндагӣ ҳам вуҷуд дошта бошад. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Онро K2-18 B ном доданд. Сайёраи бузургтар аз замини мост ва унсури аслӣ барои ҳаёт, яъне об доштааст. Бори аввал аст мо дар атрофи як сайёра атмосфераро кашф кардем, ки ба истилоҳ суперзамин аст ва дар фосилаи қобили сукунат аз ситора мебошад, яъне дар ҷоест, ки ҳарорати муносиб барои мавҷудияти об вуҷуд дорад. Ин Анҷелос Сиарас, узви гурӯҳи донишмандони коллеҷи Донишгоҳи Лондон аст, ки бо телескопи Ҳабл обро ёфтанд. Об дар сайёрае будааст, ки дар берун аз манзумаи хуршедӣ ва дар атрофи як ситораи камнури сурх давр мезанад. Мо посухи як суоли аслиро меҷӯем, ки оё замин дар каҳкашон беназир аст ё на. Мо сайёраҳоеро меҷӯем, ки шароити монанд бо замин дошта бошанд, вале на барои он ки он ҷо равем. Он сайёра садҳо соли рӯшноӣ аз мо дур аст. Нури офтоб ба замин дар 7-8 дақиқа мерасад, вале ба он сайёра дар 100 сол мерасад. Расидан ба он ҷо номумкин аст. Барои ҳамин, ба гуфтаи донишмандон, беҳтар аст ҷои дигаре барои иқомат наҷӯем ва шароити зиндагӣ дар замини худро беҳтар кунем. Фурсате ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Барои ҳамроҳиятон сипосгузорем. То 24 соат дигар, ки нашри нави барнома тақдим мешавад, шуморо дар паноҳи Худо месупорем. Худо нигаҳдор.